کو انا چیه امروز لباس реклама не хушро тамошо кунем имрӯз ма шуморо агар духтаракҳои зебои ман бишинем дар ҳавои хунукӣ листат кардани видео не ҳеҷ фоида нест пул намеёвем шумо кор кунем ки пул кор кунем духтаракҳои хушрӯи ман дар хонаен машааллоҳ шанси зур дорем дар хона шиштагием будурем дар компания паблик регистратсия шавем духтаро номерома мемонам номерои хидима ман коргари компания пабликам ҳастам ҳарчанде ки дар бозорам ки кор кунам духтаро магазини худам дорам лишти деньги мега ҳеҷ када мушай намекунад дар кошаи на шоколад ҳам духтаро мефурӯшем марҳамат чой кофеи духтаро ин либоса савдо мекунем шукри алло инчунин дар ширкати паблик кор мекунам ҳамчун як бигем ки зани тоҷик элитни директори компания пабликам худоро шукр алҳамдулиллоҳ ва духтаракҳои хонашина духтаракҳое ки кор кардагиян бас кардагиян духтаракҳое ки дилмонда дилшикаста шудагиян аз гапу хабари зиёд бас кардагиян аз сари на шанс дорем ихтимом санҷен номером ҳаста бинависен дар номерои экран буда ма шуморо ҷавоб медиҳем